алишер ҷобиров донишҷӯи курси якуми ихтисоси иқтисодиёти ҷаҳонӣ донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон мебошад, ки дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат иштирок мекунад. Ин донишҷӯ аз рӯи номинатсияи математика дар озмун иштирок карда дониши худро аз фанни дақиқ месанҷад. Вай мегӯяд бо баробари эълон шудани 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ ҳоло таваҷҷӯҳи соҳаи маориф ба фанҳои дақиқ бештар шуда, дар ҳамаи муассисаву мактабҳои олии кишвар озмунҳои гуногун гузаронида шуда истодааст. Ба ақидаи ин донишҷӯ ин иқдом то ҷои баҳри баланд бардоштани дониши донишҷӯён аз фанҳои дақиқ мусоидат мекунад. ин барои ҳамаи донишҷӯён ва барои кулли ҷавонон ин имконияти беҳтарин аст барои омӯхтани фанҳои дақиқ ва шиносоӣ пайдо кардан бо технологияю навовариҳои ҷаҳонӣ. Ин беҳтарин имконият барои ҳар яки ҷавонон бошад. Бояд ҳар як ҷавон бояд аз ҳамин имкониятҳои ба мо фаровон буда истифода намуда ин фанҳои дақиқро омӯхта барои рушди мамлакат саҳми худро гузорем. даври якуми озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон аз рӯи ду номинатсия математика ва технологияи иттилоотӣ гузаронида шуд. Дар озмуни мазкур аз ҳарду номинатсия наздики 100 нафар донишҷӯёни курсҳои гуногуни донишкада иштирок намуданд. муовини директор оид ба илм ва инноватсия Далер Мирпочоев мегӯяд, иштирокчиёни озмун аз рӯи номинатсияи математика асосан 60% ҳалли масъалаҳои амалӣ ва 40% саволҳои назариявиро иҷро мекунанд. Вай таъкид кард, ки баргузории озмун имкон медиҳад, ки сатҳи дониши донишҷӯён аз фанҳои дақиқ баланд бардошта шуда, беҳтаринҳо барои иштирок дар даври шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ интихоб карда шаванд. ин озмун ба мо имконият медиҳад боз як бор дигар донишҷӯёне ки аз фанни математика дониши мукаммал, дониши васеъ доранд дарёфт кунанд ва минбаъд ба озмунҳои шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуривии илм, фурӯғи маърифат аз рӯи номинатсияи математика чӣ кунем сафарбар кунем. озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат байни донишҷӯён бо ташаббуси раёсати илм ва инноватсияи донишкада баргузор гардид. устодони фанҳои дақиқи донишкада кори хатии донишҷӯёнро тафтиш намуда, ғолибонро барои иштирок дар даври шаҳрии озмун муайян мекунанд. таъкид гардид, ки баргузории озмун ба эълон шудани 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ бахшида шудааст. мо боис ифтихор дорем, ки чунин озмунҳо бисёр шуда мо ҷавононро хурсанд карда истодааст. ман ҳамчун донишҷӯ ба технологияи иттилоотӣ, озмуни технологияи иттилоотӣ иштирок карда истодам. дар умум аз байни иштирокчиёни озмун ҳамагӣ 3 нафар ғолиб муайян карда мешавад. тасмим ҳаст рӯзҳои наздик баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат аз рӯи номинатсияи ҷуғрофия ва биология низ байни донишҷӯёни донишкада гузаронида шавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.